ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилооти навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, асурда тарҷумон Авранг Қамарзода. имрӯз таҳти раёсати раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум баргузор гардид. Дар рафти иҷлосия ба муҳимтарин масъалаҳои вобаста ба рушди иқтисодию иҷтимоии пойтахти кишвар дахл карда шуд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкасбони мо. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум таҳти роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар кори иҷлосия муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, корхонаву муассисаҳои шаҳрӣ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда, масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. нахуст оид ба интихоботи вакилон ба маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе ва тасдиқи ваколати вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 2 ва 21 гузориши раиси комиссияи шаҳрии интихобот шунида шуд. дар идомаи маҷлис вакилон ваколати вакилон аз ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 32 ва 47ро пеш аз муҳлат қатъ карданд. бинобар ин бар ивази вакилони хориҷшуда дар ҳавзаҳои интихоботии рақамҳои 32 ва 47 санаи 20 майи соли 2026 интихобот муайян гардида комиссияи шаҳрии интихобот таъсис дода шуд. сипас рафти иҷрои барномаи давлатии мусоидат ба шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2027 дар шаҳри Душанбе ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин соҳа мавриди баррасӣ қарор дода шуда. вобаста ба он муовини раиси шаҳри Душанбе гузориш дод. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини якум, муовинони раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ҷиҳати вусъат додани корҳо дар самти татбиқи босамари нақшаи чорабиниҳои барномаи мазкур дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҳамчунин таъкид гардид ки барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар ҳама бахшҳои иқтисоду хизматрасонӣ, ҷалби қарзҳои имтиёзнок барои фаъолияти соҳибкорӣ ва ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ, ҷавонону занони бекор ба рушди ҳунарҳои мардумӣ тамоми имкониятҳои мавҷударо сафарбар намоянд. вакилон дар идома татбиқи барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 дар шаҳри Душанбе ва рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин самтро муҳокима намуда, вобаста ба ин масъала ҳисоботи муовини раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ин робита ба муовини раиси шаҳри Душанбе сарпарасти соҳа якҷо бо раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва сохторҳои дахлдор дастур доданд ки ҷиҳати иҷрои босифати барнома ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар самти сиёсати давлатии тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, ҷалби бештари сокинон ба тарзи ҳаёти солим ва рушди варзиши касбӣ чораҳои мушаххас андешанд. ҳамчунин дастур дода шуд ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор барои тарбияи дурусти варзишгарон ва дарёфти чеҳраҳои наву боистеъдод аз тамоми имкониятҳои муҳайё гардида истифода намоянд. вакилон ҳамчунин як қатор қарорҳои қабулнамудаи раиси шаҳри Душанберо дар масъалаи кадрӣ ва дигар соҳаҳои муҳими шаҳрдорӣ баррасӣ ва тасдиқ намуданд. дар ҷанбасти кори иҷлосия раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳозиринро ба муносибати фарорасии иди Саиди Фитр ва ҷашни байналмилалии Наврӯз табрику шодбош гуфта, изҳори боварӣ намуданд ки мардуми сарбаланди пойтахт бо баргузории корҳои созандагиву ободонӣ баҳри боз ҳам ободу зебо гардонидани пойтахти азизамон ва пеш аз ҳама дар сатҳи шоиста таҷдил намудани ҷашни умумимиллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ саҳми арзандаи худро мегузоранд. бо ҳамин иҷлосияи панҷуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум кори худро анҷом дод.
дар шаҳри душанбе мулоқоти вазири молияи ҷумҳурии тоҷикистон қаҳорзода Файзиддин Саттор бо сафири ҷумҳурии мардуми чин дар ҷумҳурии тоҷикистон Говчидзин баргузор шуда, дар ҳошияи мулоқот ёддоштҳои табодули лоиҳаи сохтумони гузаргоҳҳои нақлиётӣ дар шаҳри Душанбе байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии мардуми чин ба имзо расонида шуд. Маблағи умумии ёддоштҳои мазкур 410 аз 1112 миллион юани чинӣ ё 59 миллион доллари амрикоиро ташкил намуда пурра маблағҳои грантӣ мебошанд. ҳадафи асосии лоиҳа сохтумони 4 гузаргоҳ дар чорроҳаҳои Абай Қаҳоров, Ҷоми Қаҳоров, самти ҷанубии Шафати шаҳр Қаҳоров ва пули болои дарёи Душанбе ки кӯчаҳои соҳилӣ ва Қаҳоровро мепайвандад арзёбӣ мешавад. татбиқи лоиҳа ба рушди устувори хизматрасонии нақлиётӣ ва пешрафти пойтахт равона гардидааст. бо мақсади муайян намудани ҳолати омодабошӣ ва масъулияти шаҳрвандии сокинон давоми як моҳ аст ки дар ҳудуди вилояти Хатлон чорабиниҳои муҳими низомӣ идома доранд. ин чорабинӣ аҳамияти мудофиавӣ дошта дар ноҳияи Данғара бо омодагии ҳамаҷонибаи шаҳрвандон ва сохторҳои дахлдори ноҳия дар сатҳи баланд доир карда шуд. гузориш аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон. имрӯз ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони сохторҳои низомиву мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон вазифаву ӯҳдадориҳои масъулиятноки хизматии хешро дар назди халқу ватан бо садоқату масъулияти баланд ба ҷо оварда дар таҳкими иқтидори мудофиавӣ, ҳимоя аз марзи муқаддас ва ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар саҳми арзанда мегузоранд. вале авҷ гирифтани зиддияту ихтилофҳо ва дигар амаклҳои номатлуб дар замони муосир шаҳрвандон ё худ захираву қувваҳои эҳтиётии артиши миллиро низ водор месозад ки ҳамеша бо донишу ҷаҳонбинии сиёсӣ ва рӯҳи матину иродаи қавӣ дар ҳолати омодабош қарор дошта бошанд. лозим ба зикри хос аст ки вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифз ва мудофиаи давлат давоми як моҳ аст ки ҷамъомаду машғулиятҳои таълимии омодагии ҳарбӣ ва мудофиавии сокинон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон идома дорад. раванди баргузории ҷамъомади мазкур бори дигар нишон дод ки шаҳрвандон ҳам дар баробари хизматчиёни низомӣ аз вазъи ноустувори ҳарбӣ сиёсии минтақа ва ҷаҳон огоҳанд ва бо мақсади ҳимоя аз манфиатҳои давлату миллат доимо баҳри иҷрои вазифаи конститутсионӣ ва ӯҳдадориҳои шаҳрвандии хеш омода мебошанд. дар ноҳияи Данғара сокинон бо дарки муҳимияти ҳамин рисолат дар вақти муайян ба макони баргузории ин чорабинӣ муҳим ва аҳамияти хоси мудофиавӣ дошта ҷамъ омада дар ҳайати взводу ротаҳо ва батальёну бригадаҳои таъин гардида саф оростанд ки паҳлӯ ба паҳлӯи ҳам қарор гирифтани онҳо шабеҳи як девори бузурги дифоӣ дар ин гӯшаи зебои диёр буд. дар доираи чорабиниҳои санҷишӣ ва омӯзиши ҳаматарафаи захираҳои сафарбарӣ ҳолати омодагии шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта ва сохтору неҳодҳои ба ҷамъомад фаро гирифта шуда дар минтақаи мудофиаи ҳудудӣ санҷида шуданд. аз натиҷаҳои хубу назарраси ба даст омада дар рафти чорабиниҳои санҷишӣ дар ноҳияи Данғара ҳайати роҳбарии стоди генералии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия изҳори қаноатмандӣ намуда ин ҳама иттиҳоду сарҷамъиро нишонаи олии садоқат ба халқу ватан ва қадршиносии сокинони ноҳия аз заҳмату талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ карданд. лейтенанти хурд Баҳром Сафарализода ба ҳайси афсари эҳтиётӣ дар қайди комиссарияти ҳарбии ноҳия қарор дорад ва борҳо зимни баргузории чунин ҷамъомадҳо иштирок намудааст. барои иштироки фаъолона ва дарки баланди масъулияти фарзандӣ ба ном бурда дар ин ҷамъомади бошукӯҳ ба таври хотирмон рутбаи навбатии афсарӣ тақдим карда шуд. дар маҷмӯъ беш аз 10 нафар афсарону сарбозони дар эҳтиёт буда соҳиби рутбаҳои ҳарбӣ гардиданд. ба чанде аз иштирокчони фаъоли чорабинӣ барои саҳмгузорӣ ва омодагии ҳамаҷониба дар ҳифз ва ҳимояи якпорчагии тоҷикистони азиз медалҳои ҷашнӣ тақдим карда шуд. ҳамзамон як қатор волидайни хизматчиёни ҳарбӣ ки фарзандонашон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ба таври намунавӣ хизматро пеш мебаранд бо сипосномаҳои вазорати мудофиа қадрдонӣ карда шуданд.
ستاد منطقه مدافع حدودی ناحیه دنغره ولایت ختلون که تحت راهبری سردار ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان با جلب ساختار و مقامات دخلدار ناحیه و دیگر شخصان مسئول دایر گردید. در رفت آن هدف و ماهیت برگزاری چاره‌بینی‌های پیشبینی گردیده در سمت سفربری، حالت آمادگی قوا و واسطه‌های مدافع حدودی، تکنیک‌های خواجگی خلق، دیگر مسئله‌های وابسته به این ساحه بررسی کرده شد. امروز راهبریتی سرپرокуратураи ҳарбӣ бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ инчунин супоришҳое ки дар ҷаласаи шӯрои амният баён гардиданд бо кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ вохӯрӣ баргузор намуданд. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар рафти вохӯрӣ зикр гардид ки бо шарофати сиёсати созандаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа пешрафту шукуфоӣ таъмин гардида рӯйдодҳои муҳими таърихӣ ба амал омаданд ки ин ҳама нишонаи ваҳдату ҳамдигарфаҳмии мардум мебошад. аз ҷумла таъкид карда шуд ки дар соли 2025 дастовардҳо дар самти сохтмон ва ба истифода додани иншооти ҳарбӣ низ назаррас буда сатҳи зиндагии аҳолӣ сол то сол беҳтар гардида истодааст. ҳамзамон қайд гардид ки музди меҳнати хизматчиёни ҳарбӣ дар соли 2026 ба 20% зиёд карда шуд. дар идомаи суҳбат таъкид гардид ки дар шароити ноорому буҳрони ҷаҳони муосир мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, радикализм, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, қочоқи силоҳ, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар ҷиноятҳои муташаккили фаромилӣ вазифаи муҳими сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба ҳисоб меравад. дар ин замина ҳар як хизматчии ҳарбӣ муваззаф дониста шуд ки вазифаи худро дар самти ҳимояи суботу оромии ҷомеа, таъмини амнияту осоиши давлат ва мардуми тоҷикистон бо садоқат ва масъулияти баланд иҷро намоянд. ҳамчунин диққати асосӣ ба пешгирии қонунвайронкуниҳо ва ҷиноятҳо аз ҷониби хизматчиёни ҳарбӣ равона гардида сабабу омилҳои ба вуҷуд омадани онҳо шаҳр дода шуд. хизматчиёни ҳарбӣ вазифадор карда шуданд ки фаъолияти худро дар доираи интизом, талаботи оинномавӣ ва меъёрҳои ахлоқию шарафи ҳарбӣ ба роҳ монанд. аз ҷумла таъкид гардид ки ҳаёти ҳаррӯзаи хизматчиёни ҳарбӣ бояд дар пояи риояи қатъии қоидаҳои оинномавии муносибатҳои байни ҳамдигарӣ ки асоси хизмати ҳарбӣ ба ҳисоб меравад ташкил карда шавад. хотиррасон карда шуд ки садоқат ба халқ, ҳимояи мардонаву моҳиронаи ватан, таҳкими дӯстиву рафоқат, эҳтироми якдигар ва иҷрои бечунучарои вазифаҳои хизмати ҳарбӣ кафолати омодагии доимии ҷангӣ буда бояд дар доираи савганди ҳарбӣ таъмин карда шавад. дар фарҷоми вохӯрӣ ба муроҷиатҳои шифоии хизматчиёни ҳарбӣ дар доираи меъёрҳои қонунгузорӣ ҷавобҳои мушаххас ва қонеъкунанда дода шуданд. ба муносибати таҷлили шоиста 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба монанди ҳамаи минтақаҳо дар шаҳри душанбе низ бунёдкориҳо бо суръату сифати баланд идома доранд. зимнан масъалаи устувории бинову иншоот таҳти таваҷҷӯҳи масъулони соҳа қарор дошта, дар ин замина озмоишгоҳи санҷиши мехсутунҳо дар назди кумитаи меъморӣ ва сохтмон амал мекунад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. санҷиши мехсутунҳо тавассути озмоишгоҳи махсус гардонида шуда ҷиҳати таъмини мустаҳкамӣ, бехатарӣ ва устувории бинову иншоот, хусусан биноҳои истиқоматие ки дар минтақаҳои хокҳояшон фурунишин бунёд мегарданд, амалӣ карда мешавад. таҷҳизоти муосиру дақиқи озмоишгоҳи санҷиши мехсутуну асосҳои бино ва иншооти корхонаи воҳиди давлатии ташхисгари раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравӣ, ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозии кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин дафъа дар майдони бунёди маҷмӯаи баландошиёнаҳо дар кӯчаи панҷруди ноҳияи синои шаҳри душанбе таҳти фишор гузошта шуд. тадбирҳои сохтмониро дар иншооти бунёдшаванда ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Али Бинокор амалӣ месозад. иншоотҳое ки дар минтақаҳои фурунишин бунёд мегарданд барои бехатарӣ ва устуворнокии онҳо дар лоиҳа мехсутун ба назар гирифта мешавад. яке аз чунин лоиҳаҳо аз ҷониби ҷДММ Али Бинокор иҷро гардидааст. тибқи лоиҳа дарозии мехсутун 11 метр то 11.5 метр мерасад. борбардории иқтидорнокии он барои санҷиш 700 тонна баробар мебошад. طبق تحلیل کارشناسان و از روی معیارهای پذیرفته شده در منطقه‌های خاک‌های فرونشین بنیاد انشاءات بلندآشیانه باید با اصول مخصوصون به راه مانده شود و دوام 3 سال اخیر این معیار کار در اکثریت بناهای بلندآشیانه ساخته شونده شهر دوشنبه به طور مطلوب به راه مانده شده است. فعالیت آزمایشگاه سنجش مخصوصون و اساسهای بنا و انشاءات کارخانه واحد دولتی تشخیصگر که دستاورد مهم در بخش معماری و شهرسازی دانسته می شود با مقصد بهادهی رعایت معیار و قاعده‌های
шаҳрсозӣ регламентҳои техникии сифати корҳои сохтмонӣ, мавод ва маснуоти сохтмонӣ, инчунин дигар санадҳои қонунгузории шаҳрсозӣ дар бино ва иншооти сохташаванда бо мақсади таъмини тобоварии бинову иншоот рӯи даст гирифта шудааст. давоми моҳи феврал аз тарафи раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд 57 ҳолати аз меъёр зиёд истифода кардани қувваи барқ аз тарафи корхонаву ташкилот ва муассисаҳои шаҳрҳои Хуҷанд ва Бустон муайян карда шуд. Бо мақсади пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ, масъулин дар шаҳри Бустон корҳои назоративу фаҳмондадиҳӣ доир менамоянд. баҳри баланд бардоштани маърифати аҳолӣ, пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳо, кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд рафти истифода аз энергияи барқ, ба кор бурдани таҷҳизоти камасраф, пайвасти дурусти ноқилҳо, таъмини бехатарӣ ҳангоми сохтмони биноҳои баландошона дар шаҳри Бустон, корҳои мушоҳидавию фаҳмондадиҳӣ доир намуданд. дар рафти корҳои мушоҳидавии фаҳмондадиҳӣ дар чанд биноҳои баландошонаи истиқоматӣ пурра риоя нашудани қоидаҳои истифодаи қувваи барқ муайян шуда, ба пудратчиёни биноҳо, ширкатҳои сохтмонӣ фаҳмонида шуд, ки корҳоро мувофиқ ба талаботи соҳа бар роҳ монанд. дар ин замина ба бинокорон низ дастурамали корӣ, бехатарӣ ҳангоми истифодаи таҷҳизоти барқӣ фаҳмонида варақаҳои иттилоотӣ тақсим гардид. ҳамчунин дар донишгаҳдаи кӯҳии металлургии шаҳри Бустон пас аз анҷоми дарсҳо бо омӯзгорону донишҷӯён ҳамоиш доир шуд, ки дар рафти он намояндагони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ба ширкаткунандагон вобаста ба тадбирҳои амалии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бунёд, таҷдиди нерӯгоҳҳои барқи обӣ, тадбирҳо ҷиҳати истифодаи имкониятҳо дар самти тавлиди энергияи офтобӣ баромад намуда, таъкид доштанд, ки вобаста ба тағйирёбии иқлим, камбориш ва зиёд шудани талабот ба энергияи барқ ҳамагонро зарур аст, ки дар истифодаи он масъулияти баланд дошта бошанд. зимни ибрози назар омӯзгорони донишкада низ қайд намуданд, ки баргузории мулоқот ба манфиат мебошад, зеро дар донишкада мутахассисони соҳаи энергетика омода месозанд, ки ҳоло чанд лоиҳаи муҳим барқи офтобӣ ва ба воситаи шамол низ таҳия ва пешниҳод намудаанд. бино ба иттилои масъулини раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, давоми моҳи феврал 57 қоидавайронкунӣ ва дар шаҳри Хуҷанд ва Бустон низ ҳамин миқдор аз меъёри мувофиқи шаҳрнома пешбинишуда зиёд истифода кардани қувваи барқ, риоя накардани қоидаю талаботи муқарраршуда аз тарафи корхонаву ташкилот ва муассисаҳо ошкор ва нисбати шахсони ба қоидавайронкунӣ роҳ дода чораҳои қонунӣ андешида шудааст. аз ин рӯ тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ, корхонаву муассисаҳо, тақсими варақаҳо бо мақсади риояи қоидаҳо ва пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳо амалӣ мегардад. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади таҳкими робитаҳои фарҳангӣ, рушди сайёҳӣ ва муаррифии арзишҳои Наврӯз дар арсаи ҷаҳонӣ, форуми панҷуми байналмилалии Наврӯзи Душанбе меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ баргузор гардид. дар форум муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе, вазорату идораҳо, намояндагони корпуси дипломатӣ, меҳмонони хориҷӣ, коршиносону муҳаққиқон, роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ, намояндагони васоити ахбори омма ва блогерони дохиливу хориҷӣ иштирок намуданд. меҳмонон сараввал аз намоиши аксу мусаввара ва ҳунарҳои дастии ҳунармандони чирадасти тоҷик дидан намуданд. дар маросими расмии чорабинӣ таъкид гардид, ки шаҳри Душанбе имрӯз ҳамчун маркази Наврӯзи ҷаҳонӣ бо қабои идона меҳмононро истиқбол гирифта, баргузори чунин ҳамоиши байналмилалӣ ба таҳкими робитаҳои фарҳангиву сайёҳӣ ва муаррифии арзишҳои миллии тоҷикон мусоидат менамояд. солҳои охир пойтахт дар партави сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар ба марҳилаи нави рушду шукуфоӣ ворид гардида, бо бунёди инфрасохтори муосир, кохҳои фарҳангӣ, боғу гулгаштҳо ва муҳайё сохтани шароити мусоид барои сайёҳон ба яке аз шаҳрҳои ҷолиби сайёҳӣ табдил ёфтааст. тавассути баргузории ҷашни Наврӯз мо метавонем аз урфу одату анъанаҳои миллии халқамон, аз таърихи кӯҳанбунёди диёри бостониямон ва дигар ҷанбаҳои асолати миллии худ
جهانیان رو آگاه سازیم و با این وسیله تاجیکستان عزیز و خلق تاجیک رو میان جهانیان همچون یک خلقی دارای فرهنگ بی‌نهایت قدیمه، دارای اصالت ملی، دارای خلقی تمدن آفر، خلقی فرهنگ پرور میان جهانیان معرفی سازیم. تشبس‌های بین‌المللی تاجیکستان از جمله جهانی گردیدن جشن نوروز و پیشنهاد تأسیس مرکز بین‌المللی نوروز برای حفظ و ترغیب ارزش‌های فرهنگی نیاگون اهمیت بزرگ دارند. فروم مذکور همچون منبر مهم مکالمه برای کشورهای حوزه نوروز خدمت نموده با گسترش رابطه‌های دوستانه، تبادل تجربه و جلب سیاحان به تاجیکستان مساعدت می‌کند. سالیان سال نوروز یک نوعی به فراموشی سپرده میشد. آهسته آهسته میخواست به فراموشی سپرده شه که به همت و بزرگمردی و پایمردی رئیس جمهور تاجیکستان جناب امام علی رحمان این نوروز دوباره شکوفا شد، دوباره برپا ایستاد شد و ما همچون محافلی میبینیم و از این بزرگتر در سازمان ملل نوروز میراث میراث فرهنگی آریایی ثبت شد که باعث افتخار همه فارسی زبان ها هست و به خصوص تاجیکستانی ها. فوروم که امسال بار پنجم برگزار می‌گردد در طول فعالیت خود توانسته است نمایندگان دایره‌های گوناگون را از کشورهای مختلف به هم آورد و برای بررسی مسائل مهم رشد سیاحی فرهنگی، حفظ میراث تاریخی و فرهنگی و جلب سیاحان شرایط مساعد فراهم آورد. در فرجام بیانیه فوروم پنجم بین‌المللی نوروز دوشنبه محور رابطه‌های فرهنگی و سیاحی قبول گردید. ҳамасола сокинони мамлакат ҷашни наврӯзи бостониро дар сатҳи баланд истиқбол мегиранд. баъди соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон ин ҷашни аҷдодии мо байналмилалӣ гардид ва шукӯҳу ҷалоли бештар касб кард. дар ноҳияи ховалинг ба истиқболи ҷашни наврӯз баргузории як қатор чорабиниҳо ба нақша гирифта шудааст ки сокинон ва мақомот ба он омодагӣ мегиранд. то ҷашни наврӯзи байналмилалӣ рӯзҳои ба шумор мондааст ва дар ноҳияи ховалинг барои дар сатҳи баланд истиқбол намудани ин иди ниёгон ҳамаҷониба омодагӣ мегиранд. кормандони хоҷагии манзилию коммуналӣ давоми 2 ҳафтаи охир дар кӯчаҳои маҳаллаҳо ва маркази ноҳия шиору овезаҳои таҷассумкунандаи наврӯзро насб карда истоданд. рамзи наврӯзи байналмилалӣ суманакро дар маркази ноҳия гузоштанд. дар майдони ҷашнгоҳ низ шиору овезаҳоро омода намуда насб менамоянд. хоҷагии манзили коммуналӣ оиди пешвоз гирифтани ҷашни байналмилалии наврӯз дар ноҳия дар кӯчаҳои шаҳрак ва майдони ҷашнӣ 123 квадрат банерҳо овезон карда шудааст. кор дар раиси сам идома дорад. тамоми кӯчаҳои шаҳракро нақшаи чорабинӣ карда барои дар сатҳи баланди сиёсӣ пешвоз гирифтани ҷашни корро рафта истодааст. оиди пешвоз гирифтани сайри гули лола дар ноҳия 7000 гулҳои лолаи ҳархела шинонда шудааст. кормандони бахши фарҳанг низ бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ барномаи фарҳангӣ омода карда истоданд. барои ин ҳунармандони беҳтаринро ҷалб карданд. айни замон дар майдони ҷашнгоҳ машқҳо идома доранд. барномаи наврӯзии байналмилалиро бояд имсол дар сатҳи баланди фарҳангӣ баргузор намоем. дар барномаи мо 12 номери консертӣ омода шуда истодааст ки бо дастгирии кормандони соҳаи фарҳанг ва ҷамоатҳои шаҳраки деҳоти ноҳия, коллеҷҳо, мактабҳо омодагӣ ҷиддӣ дидестем. ба иттилои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи ховалинг ҷашни наврӯз дар ҳама корхонаю ташкилот, ҷамоатҳои деҳот ва кӯчаи маҳаллаҳо бо риояи оинҳои ин ҷашни аҷдодӣ дар сатҳи зарурӣ баргузор хоҳад шуд. ширинҷон сафарзода, сайфиддин исмоилов аз ноҳияи ховалинг барои барномаи навид. наврӯз ҷашни сирф табиӣ, рамзи бедории табиат, пайванди ногусастаниву ҷовидонаи инсон бо табиат ва пайки шодиву сурури хурду бузурги мардумони мо мебошад. бинобар ин мо онро ҳамчун мероси пурғановати фарҳангиамон на фақат таҷдил менамоем, балки барои омӯхтану барқарор кардани оину русуми аз байн рафтаи он талош меварзем. мардуми вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҷашни аҷдодии наврӯзи оламафрӯзро аз рӯи оинҳои покизагӣ баровардани ҷиҳози хона ба берун оғоз мекунанд.
нахуст курпачаи сурх ба берун бароварда шуда соҳибхоназан 3 бор ба болои болишти сурх орд мепошад. орд ё бун хусусияти хоси худро дошта ба хонадон сафову пирӯзӣ ва хушбахтию некфолиро ато менамояд. баъди поку тамиз намудани хонаву дар, хурду бузург ба тан либоси зебои ҷашнӣ намуда бо таомҳои суннатӣ ба ҷашнгоҳ раҳсипор мегарданд. ҳамаи сокинони ҷамоати Мирзоҷон Ширинҷонов Наврӯзи аҷамро бо як ҳаматарафа таҷлил карда истодаанд. яке аз суннатҳои неки мардумӣ ин баргузории бозиҳои наврӯзӣ ба мисли тухмҷанг, лаш, санҷак ва чандин намуди дигар ҳисобида мешавад, ки дар рӯзи ҷашн онҳоро бо самимияти хоса риоя менамоянд. мардуми фарҳангдӯсти Бадахшон бо риояи тамоми суннатҳои қадима рӯзи Наврӯз ё худ Хиди Раёмро то бегоҳӣ ҷашн мегиранд. кӯдакон барои идомаи рӯзи Наврӯз аз боми хона рӯймол партофта шеъри наврӯзиро қироат менамоянд ва ҳар чизеро ки дар ин рӯз аз соҳибони хона талаб менамоянд он ба ҷо оварда мешавад. расму оини наврӯзӣ ки аз замонҳои қадим арзи ҳастӣ доштааст, то имрӯз аз байн нарафта, ин суннатҳои қадимию миллиро сокинони кӯҳистони Бадахшон ҳифз менамоянд. таҷлили ҷашни наврӯзи некпай аз ҷониби маорифҷони шаҳри Ҳисор низ хотирмон сурат гирифт. ширкаткунандагони ҳамоиш қадима ва поку беолоиш будани ин ҷашни мондагори мардумони Орию Таборо махсус таъкид карданд. کارمندان ساحه معارف شهر حصار در صحنه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 بخشیده به تجلیل جشن بین المللی نوروز چاره‌بینی با شکوه فرهنگی دایر نمودند. ضمن سخنرانی تاکید گردید که نوروز جشن کهن بنیاد ملی بوده، رمز احیای طبیعت، دوستی و همدیگر فهمی و آغاز زندگی نو به شمار می رود. محض دستگیری های پیوسته رهبر دولت بود که نوروز مقام بین المللی گرفته، امروز همچون جشن صلح و دوستی در سراسر جهان تجلیل می گردد. حسن دارم، حسن بارم، گل نثارم، من بهارم. در ادامه برنامه فرهنگی آماده نموده هنرمندان شعبه فرهنگی شهر و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 26 شهر حصار پیشکش حاضرین گردیده به چاره‌بینی شکوه و حسن تازه بخشید. аз 19 то 28 март ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз дар боғҳои фарҳангӣ фароғатии шаҳри Душанбе барномаҳои рангини фарҳангӣ баргузор мегарданд. аз ҷумла 19 март соати 10 дар боғи фарҳангию фароғатии Фирдавсии ноҳияи Фирдавсӣ ва боғи фарҳангию фароғатии Хайёми ноҳияи Сино барномаҳои рангини фарҳангӣ баргузор мегарданд. 22 март соати 17 дар боғи фарҳангию фароғатии Фирдавсӣ, боғи фарҳангию фароғатии ба номи Садриддин Айнӣ, майдончаи фарҳангию фароғатӣ воқеъ дар кӯчаи Сино, боғи фарҳангию фароғатии Кӯли ҷавонон, боғи фарҳангию фароғатии Кӯруши Кабир, барномаҳои идона ва дар боғи фарҳангию фароғатии Ирам аз соати 14 то соати 19 фестивали байналмилалии сайёҳӣ Наврӯз мероси фарҳангию ҷаҳонгардӣ 2026 баргузор мегардад. ҳамин тариқ то санаи 28 март дар ҳамаи маконҳои фарҳангию истироҳатии пойтахт ҳамоиши наврӯзӣ доир мегарданд. тоҷикистон ватани наврӯз аст. таҳти ин унвон дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз конференсияи илмӣ назариявӣ баргузор шуд. гузориш дар ин бора. наврӯз ҳамчун рамзи эҳёи табиат, навсозии зиндагӣ ва ҳамбастагии мардумон дорои арзишҳои баланди маънавӣ буда дар фарҳанги миллати тоҷик ҷойгоҳи хос дорад. зикр гардид дар конференсияи илмии назариявӣ таҳти унвони Тоҷикистон ватани наврӯз аст. гуфта шуд ки дар замони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон наврӯз ба сифати ҷашни миллӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардида, бо ибтикори пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
мақоми байналмилалӣ касб намуда, طبق қарори созмони милали муттаҳид ҳамасола 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии наврӯз таҷлил мегардад. дар идома дар мавзӯъҳои ҷашни наврӯз дар дарозҳои таърих ва тасвири баҳор ва наврӯз дар ашъори шоирони классик маърузаҳо пешниҳод гардида, таърихи ташаккул ва рушди ин ҷашни бостониро аз даврони қадим то замони муосир таҳлил намуд. наврӯз дар тӯли асрҳо ҳамчун унсури муҳими фарҳанги миллӣ ва омили муттаҳидсозандаи мардум нақши муҳим бозидааст. ҳамчунин дар эҷодиёти шоирони классик наврӯз ҳамчун рамзи зебоӣ, эҳё, покӣ ва оғози зиндагии нав васеъ инъикос ёфтааст. наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат, рамзи бедории замин ва оғози фасли созандагиву умед аз қаъри асрҳо то ба имрӯз ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳангӣ ҳифз гардида, таҷассумгари арзишҳои олии инсонӣ аз ҷумла сулҳу дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамбастагии мардумон мебошад. баргузории чунин чорабиниҳои илмӣ ба таҳкими эҳсоси ватандӯстӣ, ҳифзи мероси фарҳангӣ ва тарғиби арзишҳои умумибашарӣ мусоидат менамояд. бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар донишгоҳи